ассалому алайкум дӯстони азиз, бинандагони муҳтарам, ҳама касан хубен? Тинҷен ирӯз 3 сентябри соли 2023 якчанд дона техникаҳо бари шумо навоштага тамошо кунед. Техникаҳое ки шумо дар маҳқул мешавад дар аму соҳибошон занг зада рафта харидорӣ кунед. бачаҳо, рӯи хотири меҳнатҳое ки мо мекунем бари шумо бардори азиз, дар ҳамин навбори мо лайк монед, ба канал подписатсия кунед. Агар шумо техникахар бошед, тугмачаи зангуларо зер карда монед, баъдан шумо аз навборҳои нави мо бохабар мешавед. хона ва замини квартира техника аппарата комбайна тракторо боша, агар дар ин ватсап мо равонаш кунем, мо ҳаракат мекунем дар навборҳои баъдна рекламаш кунем, шумо да фурӯхта битем. бардори азиз, дар аму комментариҳо нависем, беҳтарин комментария кунед, лайкотона монед. ба шумо аз кадом марка ҳамин техникаҳо лозима, мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментария ҳамун техникаҳоро ба навбор гирем. шумо тамошо кунед бардори азиз, мо эълона сар мекунем. бардори азиз, аппарати собунбарорӣ нигоҳ кунед, чӣ хеле фасони хушрӯай. нархаш 9400 сомонӣ. ҳамин хеле собунҳои хушрӯ хуршу 300-400 дона дар як соат мебарорад. собунҳои 180-200-250 грамма мебарорад. метия аппарат навай айраси вардаган срочно фурӯшай. каси мехара акада сумда корай, мисол бурд мекуна. маҳсулотҳо шоз ядан ёмад арзон намега, айдшама мегирем. фақат успех кунед дар рақамҳои 994-50 занг занед. касоне ки намехаред ҳамин навборда лайк монед, падилиса кунем акое ки аппарат харам. ҳамин ака ба зудӣ аппаратша фурӯша. мегзарем ба дуюм техникаи фурӯшӣ. комбайн нива дар ноҳияи восе дар деҳаи ҷаврез. нархаш 75000 сомонӣ. рақамҳои растия ватсапай бачаҳо, зангават кунед, маъқултон шава. агар нархошон муомила кунед, рафта харидориш кунед. 4 силиндра нива истеҳсоли растия СССР бачаҳо, 75000 сомонӣ нархаш дар ноҳияи восе. боз муомила дора, фонди комбайна ремонт кардаган созай. хулоса балонош нав, дута аккумулятори нав дора. касоне ки харидори қизиқ ҳастен, дар ин ватсап занг занед аз номи канали Далер Офисиал Авто ТВ. шумо да иншоалло ягон сум сиккатон мекунам. хулоса ҳолати комбайн созай. варианти алиши дора, ягон портер боша ё ки ягон мошинои боркар боша, алишам мекунем. успех кунед, акада сум дар кора, ҳолаташ беҳад хубай. мегзарем ба сеюм техникаи фурӯшӣ. трактор МТЗ 82 бачаҳо. солаш 2005 дар спитамен қарор дорад. 165000 сомонӣ нархаш. дига чид мефура бача. 2005 сол ҳамин қадр нархаш. состоянии трактор беҳад хубай. аз Россия овардагия, ягон камбудилиш надорад. 4 та балони нав. илтимос кардан ки ҳамон нафарое ки интересоват мекунем, мо да занг мезанем, ихел накунем, нороҳат мо накунем. харидори аниқ боша, мо мардаки муомила ҳам мекунем. МТЗ 82 2005 сол. агар 165000 сомонӣ дорен, зангават кунед, рафта харидориш кунед. аз моя реклама бари шумо навборда лайк монед, навбори моро паҳн кунед. ҳамин трактор фурӯшо, комбайн фурӯшо ба зудӣ бифурӯша. хулоса саҳмотона гузорем. комментария ҳеҷ вақт холӣ намонед бачаҳо, меҳнатҳои моро қадр кунед. боз як комбайни нива бачаҳо, нигоҳ кунед, чӣ хеле состоянии тозаи хушрӯ фасон дар файзобод. солаш 2012 нави пачка. комбайн соли бароиш 2012 аз Россия овардагиам. кондисионераш кор мекуна. мисол дар амо 35-40 градус гармӣ гандум ё шолӣ медаравен, шумо кондисионера гирён мекунед, хушрӯак кортона буд мекунед. гидравлик, мотор гидравлик кушодагӣ нест ягон бор. каси мехара ҳамин рақамҳои 91 55 83 83 занг занед, бо ягон сум муомила ҳам дорад. состоянии комбайн навай бачаҳо, ҳама тарафа қонуна қоида шафӣ мегиренед, истода намебарем. харидори аниқда боз муомила ҳам мешавад. рақамошона фақат шумо занг занед. техникаи навбатиро бирем бачаҳо азиз. барфурӯаки фурӯшӣ дар ноҳияи вахш 3000 сомонӣ.
сӯзишҳои бензин рақамош ҳамон барои тамос нигоҳ кунед бача худаш гавам мезанад. اینا یک بار کشیدن زادید میشه. خلاصه بردار عزیز همین سستانی چخیلی که درمون رسمی درمون روی اکران تلفن و کامپیوتراتون دیدستین. همین خیلی میفروشش 3000 سومونی. باز خودتون زنگ زد پرسین. تکنیکای نوبتی را ببینیم بردار عزیز. تراکتور ته 28. این تراکتور عین حال در جیهون قمسنگیر نامی پیشترش قمسنگیر عین حال جیهون نام میبرند. нархш 27000 сомонӣ через плуг шай бачаҳо. ин ҳамин плуге ки худотон дар ҳамин экранотон дидастен, ҳамира метан якбора ҳамроҳи трактор касе ки мехара. номерои соҳибаша мондагиам ҳамин тиселай 937 27 23 87 занг занен. аз соати 7 то соати 18 бегара метавонен занг занен. далши нороҳатшо накунен, мардума трактор мегардад. документ дора, ҳама тарафа қонуну қоидаш қатъияй мефурӯшем ша мега. 27000 сомонӣ. хулоса бардори азиз, худотон зангават кунен, боз рафта харидорӣ кунен. аввал занг занен, муомила кунен, баъд равен. газ 53 техникаи беҳтарин. ҳамин бародармо мода илтимос кардан ки ака срочно фурӯшаи суммон дар корай. касе ки мехара рақамода занг зананд. фақат дар ноҳияи қумсангири ҷайҳун он пештараш. солаш 1985, нархш 28000. ватсап доранд, муроҷиат кунен. номерои тоҷикистонам дастиам ҳастай. яъне ки мошин бензин газ кор мекунад. грузоподъём яъне бора аз қафо чапа ҳам мекунад. балонош 100% ҳуҷҷатош бучидагиян. ҳамин нархш 28000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад. аккумулятори нав айҷош заводид мешавад. кузов яъне ки ҳамун тахтои қафош 2.5 ба 5 задагӣ пусидагӣ надорад. то заки хушрӯй мегирен, фақат айпишти корбортон мешавад. занговат кунен. фақат техникаи навбатиро бинед. касоне ки трактор дорад, не ки плуг шумода проблема ай. айни ҳол дар ёвона ҳамин плуг 8000 сомонӣ мега. истеҳсоли эронай бардор азиз. плуги эронӣ фурӯши бо нархи 8000 сомонӣ срочна муомила ҳам доштай. ҳаяка ба фикрам краскаша нав кардагиян дидестен худотон. 8000 сомонӣ мега, боз муомила дора. хай бо худотон агар ки ҳамин плуг хар бошен, занговат кунен, аз ҳола аҳволаш пурсен. арзон кунен, агар точкае ки дар ки ҷое ҳаст ҳамҷара муайян кунен, рафта харидорӣ кунен бачаҳо. техникаи навбатӣ мотоблок дар ноҳияи рӯдакӣ 5600 сомонӣ пачка ҳай. 7 мега қувваи асб қатъӣ кор мекунад. сӯзишвориш бензин қатъӣ. хоб чихеле ки дар ҳамун суратотон дидестен, ҳама тарафаи тозаи хушрӯи хулоса пачкаакай. кор фармондагӣ нестай. нави пачка айрасия овардагӣ мега мефурӯшемаш. мотоблокҳои фурӯшӣ дар ноҳияи рӯдакӣ 5600 сомонӣ. мегзарем ба техникаи навбатӣ бачаҳои азиз. автокран ҳамун нафарое ки вақте ки мо наворои техника мекунем, яъне ки дар бораи трактор навор мекунем, дар ҳамун комментариҳо пешниҳод мекунем, менависем ки кранора навор кунем. ина бародарҷон ҳамун нафарое ки хостем мондем дар Истаравшан 105000 сомонӣ. автокран 14 тоннара мебардорад. мисол дарозиш 14 метра мега. ҳам хел мода қайд кардан. ҳолаташ хубай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 105000 сомонӣ. 987 35 93 92 занг занен, боз худотон муомила кунен. агар ки арзон ҳам кунам бо шумода хуб. Дево Лабо 2005 сол дар Кони Бодом нархш 34000 сомонӣ.
фурӯшия ҳамин қадар мефурӯша мегам. Лабои фурӯшӣ техасмотрш тамом шудагиай, аккумуляторам надора. нархи мешудагиш ҳамин қадарай, дига арзон намешавад, рама чашкаҳош бутунай завадид мешавад. Закони алиш намешавад, срочно суми нақд дар кора мега. 34 000 сомонӣ дошта бошен агар омада лабочара харидорӣ кинен. беҳади бад удобне, аму кор мекунад хулоса. техникаи навбатиро бинем бачаҳо азиз. Mercedes Benz спринтери одамкашӣ. хоб, дар душанбе бо нархи 57 000 сомонӣ, солаш 1999. ҳамин састаяни касе ки мехара рафта душанбеда бахараш. 981 ай рақамоша занг занен, срочно фурӯшай. хоб, мошин дар ҳолати хуби техникия мегам. харидорои аниқи қызиқ боша, боз муомила мекунем, савдо дар назди ҳамин мошин мешавад. боз муомила ҳам дора, илтимос кардан ки ҳамон нафарое ки харидори аниқ ҳастанд зангават кунанд, беҳуда нороҳат мо накунем. муомила мекунем хулоса. оиди мошин гап мезанем, маъқул шава агар омада харидорӣ карда рафтан. солиш 99, 57 000 сомонӣ. материалои фурӯшӣ бачаҳо, дар душанбе бо нархи 23500 сомонӣ бахшиш. объёмаш 2 дона мега 150 куба ва 200 кубай бо нархҳои дастрас, нави пачка. хай худотон дар аму экранотон дидесен кадом састаяне ҳастан ҳамино. хулоса барои кашидани яъне ки шифиру тахтаву сементу орд бениҳоят удобниан мега. ҳамин хеле кор мекунанд хулоса. бо ягон сум муомила ҳам мумкин бикунем. зангават кунем дар ам рақамҳои 9009 охириш. мегзарем ба техникаи навбатӣ. драбилка барои трактор. дар истарошан бо нархи 12000 сомонӣ фурӯхта мешавад меган. ҳолаташ хубай, зӯрай. тамоми намуд тракторода мисол савқадат мекунад, туғрӣ мегирад. 12000 мегем, бо муомила ҳам мекунем. касе ки мехара занг зана. ҳами ду тарафша краскаи нав кардаги ҳама фикр нигоҳ кунем. драбилка барои трактор. хай бо касоне ки харидор ҳастем мефаҳмем, занг мезанем мегирем. ана як дона агар техникаи беҳади бад хушрӯи тоза электрическая нигоҳ кунед ака ба заряд кор мекунад. 27000 сомонӣ тозаи 1 грамм мисол клионкоша кандагӣ ҳам нестам бачаҳо. ватсапошон амиҷа мондагием. охираш 80 занг занем, бо муомила кунем. мошини хубай хулоса. ҳамон нафарое ки мо тамошо кардем лайкро рамонем, дар рӯи экранатон техникаи навай дороен тамошо кунем. дастгирия фаромӯш накунем.